ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав ба навор гирифтем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар ягон мошини фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания хоҳем ки реклама кардам, марҳамат сурат ё ки мошинтона биёрен ё ки мақсад ки сурат ё видео шароит кунем дар ватсапи мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. بعد دوستان از در اینجا نوار چی ماشین نوار کردیم دوستان چی ماشین رو نوار کردیم با شما نمبر میکنیم بعد میگذاریم با ماشینای فروشی. خب هست اوپل سیدان با نرخ ارزان سروشنا هست اوپل استرا جی، اوپل استرا اش، مرسدس سچکا بیون سچکای پراستوی، اوپل کاروان، اوپل دوتی دوستان سودکا، هوندای آوانت بچو با نرخ ارزان هست کارولا یک. دوستان عزیز لکسوس هست دوستان عزیز هست لادا پریورا بچو دایو نکسی و دیگر نمود در مارکو اوپل وکترای تازه بچو یعنی که نوار خوب شده است بچو فقط ماشینو سروشنا فروشن دوستان عزیز یک تقریبا 15 تا ماشین فروش داره که با نرخ‌های ارزان دوستان عزیز همشون بهره شما بچو کورسی امضا باشد 117 سوم دوستان عزیز لایک را میمونه دوستان عزیز و میگذاریم با نواری امضا ما رفتیم با دقت تا آخرش تماشا کنیم. اینا مرامت بچو 32000 сомон Opel Vectra тоза дӯстони азиз мошини солона ҳуҷҷаташ кардагӣ акилматри пачка абесдур люкдур краскаи нав балной пачка чиқолакҳои фасон бачо матошам нав кардагӣ дӯстони азиз 32000 сомон аст бо мақсад ки ягон чи муомила даша марамат срочно фурӯша ина тамошо кунед. ина марамат бачо Opel Vectra тоза дӯстони азиз тайёрак обшивкошам тоза кай бачо ягон хел намешӯем мақсад ки чӣ намекунем чиқолакошам фасонак мондаги аст коробка механика бачо дар ҷои нами сефшам кор мекунам мақсад ки ба ключои заводскои бардачокуш заводскои амаш ключои заводскои хишгаста дӯстони азиз мошин як даст гаштага 12 солши на дӯстони люкшам кор мекунад мошин як даст гаштага тоза кай дӯстони азиз 32000 сомон аст камтара дигар муомила мешавад бисёри бад немақсад одамое ки 3-4 ҳазор арзон мекунед хуш занг назанед барои ки ай мошина 27 да мега надодем 27000 сомон додем 28 ки нархо намешавад дӯстони азиз 32000 сомон аст бо мақсад ки ягон чи муомила мешавад бачо десен ҳар чори балнош пачка мондаги аст мошини хая ки камтарак чанг дорад ҳам ки овардиан мо навор кардесем ина марамат мошинча тозак бачо 1995 тоза дӯстони азиз матошам кадаги аст ҳуҷҷатшам кадаги краскашам навай акилматри пачка люк электропакет неу чи дӯстони ручное баъд мақсад ки че бачо абесам дорад дӯстони азиз 32000 сомон аст камтарак муомилаша марамат срочно омада мошина дар шаҳри бохта ноя кушоёнда бинем. ина марамат бачо Toyota Camry 3.5 кадаги дӯстони азиз мошини америкаи соли 2012 мотор 2.5 бачо танировка ҳуҷҷатшам ихаидга мондаги аст дӯстони азиз нархи дастрас кати мондесем мошина бо мақсад ки муомила дорад 125000 сомонӣ бачо бо муомила дорад дӯстони азиз номеракои 0202 бачо туҳфа мошинча идеали садсена ина марамат тамошо кунем соли 2012 бачо мотор 2.5 дӯстони азиз мошин мақсад Camry 3 полни 5 кадаги мошин америкаи бачо дӯстони азиз балношам пачкаи мошин беруна мақсад ки кор надорад свети сабзиёр ина марамат тамошо кунем бачо обшивкошам тозакай 4 та электропакет дӯстони азиз регулировка баковой сидино дӯстони азиз лифтай чиқоло дӯстони азиз чиқолам дора бои нехали кожни чишои скамек хуча бачо коробка автомат кондиционер ях бачо дпара мақсад ки монтиро монитор бачо обогрев дӯстони азиз охлаждени общи мошинча ҳама чи дора бачо 3.5 кадаги ина марамат тамошо кунем اگه کانسنش بوار که یخ کرد کدیسه نه تماشا کنید دوستان عزیز 125 تا مگابایت چوب مقصد که معامله سودایی خوب میشه بچه تقریبا تنیروفکا حجتش یک ماه دیگه موندگی هم میگه چون خیلی بو یگون سوم بو میگذارن 125 تا نرخی نرمال دوستان عزیز تیمبولی که 3.5 کداگه بچه خیلی زازوروش هم مقصد که سوزه که فرق نمیکنه دوستان عزیز 3.5 کداگی بچه 125 تا مگا با مقصد که معامله سودایی خوب میشه بچه ماشین در شهر بختره باید ماشین اگه معلومات کنه اگه سوالایی لگیم در رقمای کنه از این معلومات بگیریم مرامت سروش نه
инам марамад бачо 53000 сомон Opel Astra G тоза. Дӯстони азиз, бензини холияи мошин умуман газай даги нестай. Дӯстони азиз, мошина кондитсионераш ях кор кардесай. Номеракои 1100 бачо туфа, краскашам бачо идеалне, ягон ҷош харошидагӣ, сарапи нахали сухтагӣ нестай. То охири сола бачо ҳуҷҷатам дорад. Мошин идеални сасян. Дӯстони азиз, бензини холи. Инам марамад тамошо кунед бачо, срочно фурӯшия. Дӯстони азиз, мошинча воқеъ якдаста. Дӯстони азиз, балонош пачкаи мошина муҳика накарда вардиан, леки балонош як 80% ҳастай. мошин беруна бачо ягон ҷош мақсад кор надорад. Бисин обшивкошам тоза, ки бачо 4 электропакет. Дӯстони азиз, сиди салон, чихолакои фасонак бачо, самбуфурчои зур мақсад самбуфурш неки зури бавде мақсад. Дӯстони азиз, самбуфурша кондитсионерш кор мекунад, тарпедош бачо ягон ҷо хал нест. Дӯстони азиз, ин мошин мақсад ки аяк одами бигем мақсад коргарда мошине ки мефаҳмидаги. Дӯстони азиз, мошинча мегад бо дили прай. Дӯстони азиз, дидесен ягон ҷои мошин беруна кор надорад. Инам марамад номеракошам фасонакай. ҳуҷҷат бачо ҳама чӣ дорад. кондитсионерш як бензини холе умуман ягон вақт газ мондаги нест мошинда. 53000 сомон бачо бо мақсад ки ягон чӣ муомила меша мошинча мегад срочиня кай. Дӯстони азиз, мошин бачо қарор дорад дар шаҳри Бухтар нояк шунонда. 53000 сомон бо муомила меша мошин 98 сол тоза састяни. марамад занг занед. марамад бачо срочно фурӯшии Opel Hatchback. Дӯстони азиз, мошин свети асфальтне бачо то охири сола ҳуҷҷат дорад. Утилам кадагасе бачо, матошам нав кадагасе, балоношам 80% дискои списни. Дӯстони азиз, нархи мошина 28 та мегам бачо, неки ҷои сунгириша дига арзон намешавад. Рафтан мақсад 29 ахирчамо қай то ҷои имконаша арзон карда. нархи мошин бачо 28 та ҷои сунгириша. Дӯстони азиз, мошин састяниш соза чотка, краска бачо дурун берун ягон ҷо кор надорад. Фақат мегири ҳай мекунӣ. инам марамад тамошо кунед, свети асфалтни. Дӯстони азиз, балонои 80% дискои нихали списни дискош ягон сарапи надорад. балонош 80% аст. мошин беруна ягон ҷо кор надорад. инам марамад тамошо кунед. обшивкошам тоза кай бачо, чихолакошам фасонак бачо, коробка механика, тарпедошам дӯстони азиз тоза кай, кандаги мандаги нестай. матошам мегад дӯстони азиз навкадаги паталокшам тоза кай, хушва кай. ҳуҷҷат дора бачо, утилизатсия, балоношам соза дӯстони азиз. инам ара бачо бо буксировкаам доштай. мошинча срочно фурӯшад. дӯстони азиз, 28 та мега мақсад ки ҷои сунгириша дига арзон намеша бачо. инам ҷош хай қак дошта шакидаги. краскаш дӯстони азиз тозаки хушва кай. ҳуҷҷат, утилизатсия дӯстони азиз, балоношам мақсад ки навай. свети асфалтни. 28 та мега ҷои сунгириш дига арзон намеша бачо. мошин тоза 1995 сола бачо. мошин берасходай. мошин бачо дар шаҳри Бухтар дар нояк кушонон қарор дорад. барои дӯстони азиз, биёед мошина пеш бинен, харидорӣ ка марамад срочно. инам марамад бачо 27000 сомон Opel Sedan свети бриз шампан. дӯстони азиз, мошин кондитсионер дорад. дӯстони азиз, дискои фасонак, свети бриз шампан бачо. документошам нав кадаги. дӯстони азиз, 2026 кадаги аст. опшин солона пара дорад. дӯстони азиз, 27000 руш мега бачо бо мақсад ки муомила дорад. мошин синияти тайёра, фақат ки шод мегири, номер мегири, тамом ҳай мекунӣ, мегарди. бо як камбуди дига мекунӣ, мошина полировка мекунӣ. краскаш кадаги, не ки полировкаш нокада. инам марамад тамошо кунед бачо. варки нархи арзон карда, дискошам деси дискои фасонакай, не ки балонош хай ки бигем як 60% 70%. инам марамад тамошо кунед дӯстони азиз. обшивко тоза кай бачо, кандаги мандаги ҷазире нестай. чихолакои аликантакта ҳам хали мондаги аст дӯстони азиз. коробкаш механика бачо. мошин кондитсионерро не ки кор намекунад, мега не ки агар касоне ки агар хоҳанд соз мекунанд. хучо инам марамад бачо, тарпедошам созай. салоншам дӯстони азиз бо люк ҳам дора. ҳам мошин кондитсионер дора, ҳам мақсад ки люк ҳам дошта бачо. чашкош мега варид надора мега соҳибшон. инам марамад дӯстони азиз, як хай краскаш када, не ки полировка нокада, хай хали краскои мисол бигем профессионал, не нормальная краска кадаги бачо, не ки як мақсад ки полировкаш мекунад. инам марамад тамошо кунед. чашко беварид, балонош як 60-70% ҳастай. 27000 мега бачо бо мақсад ки ягон сум бо муомила савдо мекунад. мошин дӯстони азиз синияти тайёра, фақат номерш мегирем. мошин бачо тоза 97 сола дӯстони азиз, 1997 сола бачо. мошинча хай соза дӯстони азиз, дар нояк кушониёни шаҳри Бухтар қарор дорад. мошин бачо срочния гай. марамад занг занед, дига маълумоти пурра ваниша аз рақамошо гирем. 27000 сомон бачо бо ягон сум муомила меша срочно фурӯшӣ.
ина марамат бачо 27000 сомон Opel Caravan. Дӯстони азиз, мошин солаш 1997 солай бачо, мошин кансанедо. Дӯстони азиз, солона ҳуҷҷатам дора. Ягон чашкаш бачо варид кардаги неста, рамашам бачо роста, краскашам навард. Дӯстони азиз, балношам пачка мондагӣ. Дӯстони азиз, 27000 сомон аст, боз камтар дига муомила мешавад, срочно фурӯше. Ина марамат тамошо кунед. Бачо 4 балнош пачка мондаги аст, десен балнош пачкаи мошин ягон ҷо мақсад ки беруна дуруна кор надорад. Хаяки мошини хизматиян мошини. Дӯстони азиз, солои гем 97. Дӯстони азиз, буксировкаам дорад. Ина марамат тамошо кунед бачо. Мошин краскаш пачкай. Дӯстони азиз, кансане дорад, неки чоша хайхтон бу мебинед. Ина марамат Opel Caravan. Обшивкошам тоза карда, электропакет. Дӯстони азиз, сиди салон, чихолакошам фасонак бачо, коробка механика, мошин кансонедор, торпедошам бачо соза. Ина марамат тамошо кунед. Opel Caravan. Дӯстони азиз, потолокош ҳамаш соза. Дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтум? нархи мошин 27000 сомон аст, боз камтар муомила мешавад бачо. 27000 сомон бачо, ягон чи муомила савдо мешавад, срочно фурӯша. Мошин дашар бохтар бачо. Мошин бачо ҳуҷҷати солнаш кадаги мақсад утилизация кадаги 97. Дӯстони азиз, мегири фақат ҳай мекунӣ. Марамат занг зан. ина марамат бачо 22000 сомон Opel Sedan свети серии. Дӯстони азиз, 22000 сомон бо камтар дига муомила мешавад. Чашкош беварита бачо, дискои рамашка то охири сола ҳуҷҷатам дора бачо, утилизациям кадаги аст, балоноша пачка. Дӯстони азиз, мошин срочняк ебадай бачо 22000 сомон бо ягон чи муомила мешавад, фақат камбудиш ки камтар краса кор дорад. Лакош сухтага. Дӯстони азиз, десен балоношам навай, мақсад ки 80% аст бачо, фақат камбудиш краса кор дорад. ина марамат тамошо кунед бачо. обшивкош тозакай, чихолшам дӯстони азиз фасонакай, якхай рабочай мешавад, коробка механикай, торпедошам бачо. ина марамат созай. ина тамошо кунед дӯстони азиз, мошин люкам дора бачо, люки шишагӣ, дискои рамашка. дӯстони азиз, десе фақат камбуди краскай, мақсад як краскаш мекунам 2-3000 тамом мегири. ҳамеги номеракошам бачо фасонакай, балнош мақсад навай. дӯстони азиз, оли бо хизматтон мекунам. қадр қомати мошин бачо чотка, фақат камбудиш ки ҳам як краска мекунем. мошин навачашми тоза. дӯстони азиз, свети серикати. дӯстони азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи кушониён бачо, шаҳри Бухтар, ноҳияи кушонионда 22000 мега бачо, бо мақсад ки ягон чи муомила мекунад. То охири сола дӯстони азиз, ҳуҷҷатам дорад, утилам кадаги аст. ина марамат нархи арзон кати 22000 сомон срочняка. марамат занг зане бо маълумоти пурраша ҳисобишон гиред срочна. ина марамат бачо 52000 сомон Opel Astra H. дӯстони азиз, мошин кансенчаш ях, то охири сола бачо ҳуҷҷат дорад. мотор 1.8 бачо, қабрғай. дӯстони азиз, мотор бе ягон расходай. то охири сола бачо ҳуҷҷатам дорад, свети блу, номеракои 50 бачо туфай. 52000 сомон бачо, бо муомила савдои худ дорад, срочно фурӯшай. Opel Astra H бачо 2007 сола. дӯстони азиз, 2004-5 не, 2007 тоза. ина марамат тамошо кунед дӯстони азиз, срочно фурӯшай бачо. мошина моҳика накарда барои сиёнка овардиам. балош мақсад ки соза як 70%, 80% аст. дискошам ягон ҷош сарапида надорад бачо. Opel Astra H марамат дӯстони азиз, на 52000 сомон бачо, бо мақсад ки муомила дорад. чо обшивкошам тозака, электропакет. дӯстони азиз, регулировка ба кӯвои, чихолакошам фасонака. дӯстони азиз, коробка механикай, торпедо. дӯстони азиз, наи Android шош ҳамаш мақсад ки соза. ина марамат тамошо кунед бачо. неки салончаш тозакай. мошин дӯстони азиз, хеле ки ба як даст гаштагай. мошин барои кор рафта омадан, хеле мошини ягон хали такси гаштагӣ нест бачо. номеракои 50 дӯстони азиз, ин номеро туфай. ина марамат тамошо кунед. мошинча срочно фурӯшай. дӯстони азиз, мотор 1.8 қабрғай, хали ванус панус хали гапо нест мошинда. мошин мегӯяд бензини холӣ. дӯстони азиз, 52000 сомон аст, бо мақсад ки муомила савдои худ дорад, срочно фурӯшай. мошин дар шаҳри Бухтар аст. оиди мошин маълумот хоҳед агар дар рақамҳои пурнда марамат срочно. ина марамат бачо, Daewoo Nexi 2. дӯстони азиз, мошин кансенчаш ях бачо, мошин 4 веде кадаги. дӯстони азиз, моторош 1.16. дӯстони азиз,
мошин 3-4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, свети сабз-сафед бачо. мошин дӯстони азиз фарай мақсад ки делопай бигем соҳиби мошина обогрев дӯстони азиз дорад. мошин консентраш як кор мекунад дӯстони азиз. мошина полни худ дар Узбекистон дӯстони азиз тайёр кардагианд. ҳозир ҳамаша нишонатон метавонем бо мақсад ки гап мезанем. ина маро тамошо кунем бачо. мошинча идеални состояния дӯстони азиз. балнош пачкай. мошин беруна ягонҷо мақсад ки кор надорад. ина маро тамошо кунем. обшивкошам тозака, 4 электропакет, чухолакош фасон бачо. консентрша як кор кардеса дӯстони азиз намарамад. дӯстони азиз мониторчаш мақсад ки пачка хушва. ина маро тамошо кунем. дӯстони азиз апорин дискои хеле чорведа чи хеле ҳам хале кадаги астай. ихтон бубинед. мошина мега дар Узбекистон мега дӯстони азиз полни худ мега тайёр кадаги астай. мақсад шумка, пумка дӯстони азиз ҳамаш қоидави кадаги астай. бачо и Nexi яга полни худ дик кадаги дӯстони азиз. полни худ мақсад ки ҳамин мошин мега 56000 галилага мега соҳибшон. неки озир амо 43000 мондест мо мақсад ки савдо мешавад. мотор бачо 1.16 ҳай дӯстони азиз. ҳуҷҷат утилизация кадаги ҳастай мошин 43000 сомон бачо бо мақсад ки муомила баша консентраш як кор кадесай. утилизация бачо обогрев ҳама чи опшн дора мошин дар шаҳри бухтарай 43000 сомон бачо бо шумо занг занед қати соҳибшон гап занем. дӯстони азиз ҳамаша мақсад фаҳмо бета монитор бачо Android тай. мошинча опшн ягон расход надорад дӯстони азиз. марама дар қоб кода маълумотча гирем. марамат бачо Lada Priora солаш 2011 дӯстони азиз. мотораш 1.16. дӯстони азиз мошин то 0-2027 ҳуҷҷатам дора бачо. утилам кадаги аст свети мақсад ки хали сери свети зури бада бачо. мошинча идеални состояния дӯстони азиз. ҳозир ҳамаша гап мезанем бо ҳамаша нишонтон метем. нархи мошин бачо 27000 сомон аст бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад. ина марамат тамошо кунед дӯстони азиз. балнош ҳар чорош пачка задаги аст. камбуди мошин бачо ин ҳамин капоташ мақсад камтарак ада ҷош сарапина дошта дигар ҷош созай мақсад. ина марамат тамошо кунед дӯстони азиз. мошинча срочно фурӯшай бачо. обшивкош тозака, электропакет дӯстони азиз. регулировка боковой, чухолакои фасно нагмондаги аст дӯстони азиз. коробка механикае, тарпедош бачо ягонҷо кандаги мандагӣ нест. ина марамат тозака, салоншам мақсад ки сӯза. дӯстони азиз мошин 2011 нолчандай бачо. мақсад Lada Priora бачо. кузифи хечбекишае. я дӯстони азиз номеракои 0300 бачо падарка. ина марамат тамошо кунед дӯстони азиз. ҷашам хай сарапина дошта. як ҷониб дошт хай ягон сарапина дошта мақсад. леки балнош бачо ҳар чорош пачкай то 0-2027 мақсад бачо ҳуҷҷатам дорад. ҳамин капоте нами бараш ада ҷош мақсад ки кам хеле сарапина аҷо хеле кор дошта. дӯстони азиз номеракои 0300 падарка астай. нархи мошин 27000 сомон аст бо мақсад ки муомила савдои худ дора. срочно фурӯшай мошин дар шаҳри бухтар марамат мода пеш бинед. марамат бачо 49000 сомон Mercedes Benz C-класс бачо сечка биёмни. дӯстони азиз гуфта монум ки 49000 сомон неки камтарак муомила баша бисёри бад не. одамое ки бачо 3-4,000-5,000 арзон мекунед хубуш занг назанед. камтарак муомила меша мерафтан мақсад 55 мо 50 мо гуфтем не 49000 сомон бачо камтарак муомила меша. дӯстони азиз мошина консентраш як кор мекунад. 4 электропакет бачо. мошин элегант тоза дӯстони азиз. мотор 1.8 11 моҳи дига ҳуҷҷатам дорад. 49000 сомон бачо бо мақсад ки ягон чи камтар муомила меша марамат срочно. дискои рамашка 4 бачо. балношам 90% дӯстони азиз. мошина муйка накада овардиан. элеганти тоза мега соҳибшон. дӯстони азиз ягон ҷои хеле сарапиначои майдак дошта. ягон гудакҳо хеле када боша. обшивкош тозакай, чухолакош мондагӣ бачо. 4 электропакет дӯстони азиз. тарпедош ҳамаш мақсад сӯза. ягон ҷош мақсад кандагӣ пандагӣ нест. ина марамат тамошо кунед дӯстони азиз. паталонкошам сӯза. мошина мега консентраш мега кор мекуна. дискои рамашка бачо. балнои пеш пачка яъне ки ақибош хай бигем ки ай миёна созтаракай. ина марамат 11 моҳи дига бачо ҳуҷҷат дорад. свети кабутак. дӯстони азиз 49000 сомон бисёр не камтарак мақсад ки муомила мешавад. мошин бачо дар техпас 97 гузашта. яъне ки мошини хеле мегад полни мақсад ки объёми тоза 98 дӯстони азиз. дар техпас мегад 97 гузаштага бачо. 49000 сомон дӯстони азиз бо ягон чи муомила мешавад бачо. мошин 98 май бигем. неки дар техпас соҳибшон гуфта ки дар техпас мақсад 97 гузаштага дӯстони азиз. бачо фарош сигнал ҳамаш кор мекунад. ҳамин мошин ягон расход надорад дӯстони азиз.
49,000 сомон ягончи муомила меша каунтарак марамат сроша мошин дар шаҳри бохтар омада бинем. ассалому алайкум дӯстони азиз, намарамат бачо як хечбекчаи тозаки хушрак. дӯстони азиз, хечбек неки мо нархи ахир ша мебинем бачо, неки дига бесавдо 4-5 моҳи дига бачо ҳам танировка ҳам ҳуҷа дора бачо, мошин кондиционер дора. бу дӯстони азиз чашкошам беваритай краскаш навай. дӯстони азиз 97 соли намарамат тамошо кунем бачо, срочно фурӯшия. дӯстони азиз, ҳолати балнош мақсад ки пачкаи мошин беруна ягон ҷо мақсад кор надорад. дӯстон дуруна беруна бачо мошинча ягон ҷо мақсад кор надорад. хечбеши тоза бачо 97 сол. намарамат дӯстони азиз, обшивкошам тоза кард. дӯстони азиз, дута электропакет дора бачо, сиди салона, чихолакошам сиёи хушрак бачо, коробка механика, мошин кондиционер. дӯстони азиз, торпедошам хеле соза. намарамат бачо, срочно фурӯшия. дӯстони азиз, танировкаи 50% дорад. 5 моҳ дига мондагаи мақсадам хеле 5 моҳи дига ҳуҷҷатам дора бачо, чашкош беваритай. дӯстони азиз, нархи мошина 32500 мега, ҷои сунгириш аст. дига мега 31500 мега, додаги нест. яъни 31500 мега дар ин бозор розӣ кардам. ҳами акако мара сиёмка ку. общем 32500 бачо, ҷои сунгириш аст. мошин дар шаҳри бохтар хай састени соза. дӯстони азиз, чашка беварид бачо, танировкадор, ҳуҷҷатдор, утилдор. дӯстони азиз ҳастай 97 сол бачо, мошинча хай ҳамин қадар мешавад. 32500 бачо, ҷои сунгириш без савдо. охири нарх. марамат срочно мошин дар шаҳри бохтар аст, омада пеш бинем. ина марамат бачо, Mercedes Benz C-класс бачо, сечка классик. дӯстони азиз, объёмӣ бачо. гуфтам оно мошинчара кондиционераш ях кор мекунад, танировкам дора бачо, танировкаш ҳамин қариб ки то охири сол бачо. ҳуҷҷатам дора дӯстони азиз, мошин утилизатсия ҳамаш кардаги аст. 98 бачо, классикаи электропакет, кондиционерча дӯстони ях. дӯстони азиз, нархи мошина 55000 мегам, бо мақсад ки муомила савдо меша, срочно фурӯше. ина марамат тамошо кунед. дӯстони азиз, краска кор надора бачо, ҳолати балнош пачка, дискои рамашка. дӯстони азиз, классика бачо, объем 98 сол. ина марамат тамошо кунед бачо. обшивкошам тоза кард. дӯстони азиз, чихолакҳои фасонак мондаги аст бачо. дӯстони азиз, электропакет, коробка автомат бачо, торпедош ҳамаш. дӯстони азиз, тоза ки хушрак кард. дӯстони азиз, бо автопилотам дошта. ина марамат тамошо кунед. ака ҳама хелтопция бо. дӯстони азиз, маълумотча хучо мепурсен. бо дига ани қадар. дӯстони азиз, светчам хеле свети мақсад ки аҷоибай мақсад. чӣ мегӯям, свети смарагд бошад, чӣ мегӯям, хеле аҷоиб хушракай. дӯстони азиз, танировкаш ҳамин қатъи ҳуҷҷатош тақрибан 3 моҳи дига мондаги қариб то охири сола меша бачо. классик 55000 сомон бачо, бо мақсад ки ягон чи муомила савдои хуб мешавад. дӯстони азиз, дӯстони азиз, як чӣ гуфтам ки чашкои ақибош мега диташ ме камкамаки варид дорад. дӯстони азиз, яъне ки ҳамеша главни гуфтам оно ки чашкои ақибош ме камкамаки варид дорад. ҳамеша ба назар гирен. алиш мекунем ки мисол чӣ мекунем, иш кори шумоа. 55000 мега бачо, 98 тоза, бо мақсад ки муомила мешавад. мошин дар шаҳри бохтар омада пеш бинем савдо кунем. ина марамат бачо, 36000 сомон, Opel Vectra B, яъне ки Opel соткаи дути. дӯстони азиз, соткаи тоза, мотори гашти қабрға, солош бачо 2000 тоза. дӯстони азиз, свети ҳамада хушрӯи беҳтарин бачо, ягон ҷои краскаш кор надорад. нархи мошин бачо 36000 сомон аст, бо ягон сум муомила меша, срочно фурӯше бачо. мошин соткаи тоза 2000 сол бачо, дискои selection қатъи балнои 80 фоиза. дӯстони азиз, беруна мошин ягон ҷо кор надорад. бисен тозаакай, обшивкошам бачо тозаакай, мақсад форех мешӯенча агар хоҳен, чихолакош неки бачо рабочаи алиш мекунед агар хоҳен. коробка механика бачо, торпедош ҳамаш мақсад ки соза. ина марамат дӯстони азиз, як чихолош мекашен. дӯстони азиз, балнош 80% бачо, дискои selection қатъи. дӯстони азиз, свети нуқрагӣ мегам, серебристи мегам, свети беҳтарин бачо. дар ҳамин сотко ҳамин свето пеш ҳамиай. дӯстони азиз, мошин 2000 сола, 2000 тоза, мотори гашти қабрға бачо. нархи мошина 36 та мегам, бо ягон сум муомила мекунад. камбуди мошинчае ки ҳуҷҷатош бучидаги аст, утил надорад. ама мақсад ҳамин 4-5000 бачо, ҳамин ҳуҷҷати утилаш мешавад. худтон мақсад мекунед. агар ҳамира ягон сум арзон накунад, бо мисол ҳуҷҷат утил ки нархи зур кад. ҳамин борган соткои тозаш нархошон I45 боло, инам хеле сайстия, инам хеле чизо I45 то 55-60 рам ҳаст. дӯстони азиз, соткаи тоза.
чӣ хеле гуфтам ба хотири ҳуҷҷатош ва утилаш ҳамиқа арзон мондаст, яъне срочно фурӯшия 36 та бача ягон сум муомила мешавад, мошин даштари бухтараст, омада пеш бирем марамат срочно занг занем. марамат бачо Daewoo Nexi тозак. Дӯстони азиз, соли мошин 2008 мотори 1.16 дӯстони азиз, мошин 4 та электропакет бачо, краскаш ҳам тозаки хушрувака. Дӯстони азиз, солаш 2008 бачо, нархи мошин 25000 сомони аст, бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад, срочно фурӯшия. Ина марамат бачо тамошо кунен. Мошин 8 моҳи дига ҳуҷҷат ҳам дорад. Дӯстони светш хеле аҷоибаки хушрувака. Ина марамат бачо. Дӯстони азиз, балнош пачкай, мошин беруна ягон ҷо мақсад кор надорад. Дӯстони азиз, обшивкаи мошин тозаакай, 4 та электропакет мегӯяд кор мекунад соҳибшон. Чихол надорад бачо, латтои хичай мақсад. Коробка механика. Дӯстони азиз, торпедош ҳам ҳамаш созай. Мақсад кандаги пандаги нест бачо. Ина тамошо кунен. Дӯстони азиз, мошин 2008 мақсад ки сборкаи Daewoo бачо, яъне ки мақсад узбекия. Ина тамошо кунед, мошин ягон ҷо беруна кор надорад бачо. Нархи мошин 25 та бо мақсад ки муомила мешавад. 2008 сол дӯстони азиз, мошин балнош пачка. Ина тамошо кунед. 25 та бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад, срочно фурӯшия. Мотор бачо 1.16. Дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Бухтар аст. Чӣ хеле гуфтам, нархи мошин 25 та. Хай бием бачо, мошина пеш бинем, мошин мегӯяд на хада, дӯстони азиз, срочно фурӯшия. Омада бинед ва хайдорӣ кунед.